Салом, бинандагони гиромӣ. Охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Имрӯз 26 апрел аст ва нахуст нигоҳе ба сархати мавзӯъҳо. Сокинони осебдидаи Исфара мақомотро ба ваъдахилофӣ муттаҳам карда мегӯянд, намедонанд дар куҷо зиндагӣ кунанд. Баъди Наврӯз сар мекунем, баъди ҳаштум сар мекунем, ҳаштуми март сар мекунем. Мана то ҳамин дараҷа ягон инсон аҳолимо намепурсад. Наққоше ки маҷбур шуд қаламро канор гузошта аз роҳу кӯчаҳои Бучаи Украина ҷасад ҷамъ оварад ва дар оромгоҳҳо ба хок супорад. Сотня есть точно, більше. Шояд 100 ҷасад ва ё бештар ҷамъ оварда бошам. Ман барои тасвири рӯзҳои аввал калима пайдо карда наметавонам. Ва интиқоли пули муҳоҷиронро ба Тоҷикистон дар соли равон 2 баробар кам пешбинӣ мекунанд. Ҳоли хонаводаҳое ки зиндагиашон аз рӯи муҳоҷират буд, чӣ мешавад? Қариб 30-40% кам шудааст, коршон сист шудагиай. Неста, иси дар онҷарам ғам додесанд, документ, патентш қимат шудагиай. Сокинони зарардида дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, ки манзилҳояшон дар муноқишаи 3 моҳи пеш вайрон шуд, мақомотро ба ваъдахилофӣ муттаҳам карданд. Онҳо мегӯянд, чанд моҳ боз дар ба дар ҳастанд ва мақомот бо ваъдаи имрӯзу пагоҳ манзилҳои онҳоро барқарор намекунад. Масъулин мегӯянд, ҳаҷми зарарро муайян ва ба раҳбарон пешниҳод кардаанд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ Муллораҷаб Юсуфӣ ва Фарзон Муҳаммадӣ аз чанд хонаи зарардида дар Исфара дидан карданд. Як хумпора дар муноқишаи шаби 27 ба 28 январи имсол манзили Тоҳир Мирзоевро вайрон кард. Хонаи ин сокини Чоркӯҳ бо ҳама чизу чорааш ба коми оташ рафт. Аҳли хона сарсонанд. 27 январ боз ин ҷониб ҳамин як 3 рӯз тамоми одам омад. Имзокунӣ, имзокунӣ як ҳазорта ҷоба имзо кардем. Баъд аз 3 рӯз шудми ҳаштум сар мекунем, баъди Наврӯз сар мекунем, баъди ҳаштум сар мекунем, ҳаштуми март сар мекунем. Мана то ҳамин дараҷа ягон инсон аҳолимо намепурсад. Дар пайи муноқишаи шаби 27 ба 28 январ зиёда аз 50 хона ва муассисаҳои иҷтимоӣ дар ҷамоатҳои Чоркӯҳ ва Сурх осеб диданд. Аксари онҳо аҳволи ҳамин хонаро доранд. Манзили Фарҳод Бобоевро 3 моҳ пеш дар ҷараёни даргириҳо оташ заданд. Маълум нест ки хонаро кӣ оташ задааст. Бобоев инро кори дасти ҳамсояҳои қирғизаш медонад. Ҳама як соат гидете 10-11 шаб буд ки ҳаминҷа ало баромад. Пагаш омадем ки инҷо корни сӯхта шуд дигар. Ин бори сеюм аст ки манзили Фарҳод Бобоев дар низои марзӣ хароб мешавад. Моҳи апрели соли гузашта ҳам хонаро оташ зада буданд. Мақомот онро барқарор карданд, аммо аз он ободиҳо нишоне намондааст. Чихел кардем, чихел чиза овара дода буданд, ҳамааш ҳаминҷанда буд, ҳамин раиси вилоя. Ҳамин фақат гуфтам ки якта духовкаю якта мешчаш мондааст, дигар ҳамин холодильник, ҳамин вай, ҳамин ҳамааш сароитони бачаҳо, китобу дафтару ҳамааш сӯхта барафтааст. Дар ҳукумати шаҳри Исфара ҳозир нашуданд масъаларо шарҳ диҳанд. Танҳо як масъули ин идора дар суҳбати бидуни микрофон гуфт, зарари расидаро ҳисоб карда ба ҳукумати вилоят пешниҳод карданд. Мақомот ҳаҷми зарарро наздики 2 миллион сомонӣ арзёбӣ кардаанд. Дар низои 3 моҳ пеш танҳо манзили сокинон осеб надидааст. Инҷо бунгоҳи тиббии деҳаи Сомониёни ҷамоати Чоркӯҳ аст. Ин харобиҳо осори муноқишаи шаби 27 январи имсол мебошад. Ба гуфтаи сокинон дар он шаб ба ин бунгоҳи тиббӣ низ ҳамла сурат гирифтааст. 20 метр дуртар аз инҷо қисми марзбонии Қирғизистон ҷойгир шудааст. Аммо бо гузашти қариб 3 моҳ ҳанӯз ин харобиҳо бартараф карда нашудааст ва дари бунгоҳи тиббӣ то ҳанӯз баста аст. Сокинон гуфтанд ки аз чунин вазъ ба чандин мақомот шикоят бурданд, аммо то ҳол мушкилашон ҳал нашудааст. Ҳанӯз маълум нест ки манзили сокинон ва бунгоҳи тиббӣ кай барқарор карда мешаванд. Дар миёни сокинони назди марзӣ ин назар ҳам ҳаст ки то муайян шудани вазъ дар марз шояд манзилҳо босозӣ нашаванд, чун мумкин аст дар муноқишаи оянда боз нобуд шаванд. Сокинони зарардида мепурсанд, то муайян шудани вазъи марз онҳо дар куҷо зиндагӣ кунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ, Фарзон Муҳаммадӣ, Озодӣ, Исфара. Дар Украина, ки ҷанги Русия дар шарқи он шиддат мегирад, аз манотиқи озодшуда ҷасад ҷамъ меоранду дар оромгоҳҳо дафн мекунанд. Дар шаҳри Буча, канори Киев, ки саҳнаҳои мудҳише аз он ҷо дар расонаҳо нашр шуд, як наққоши украинӣ мегӯяд, худаш на камтар аз 100 ҷасад ҷамъ овардааст. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузоришеро дар ин бора омода кард ва ёдрас мекунам, ки дидани саҳнаҳои ин гузориш ба ҳама тавсия дода намешавад. Влад Минченко пеш аз ҷанг наққошӣ ва холкӯбӣ мекард. Баъди вуруди русҳо ба шаҳри Буча ба ҷамъоварии ҷасадҳо аз сари роҳу ҳавлиҳо ва дафни онҳо машғул шуд. Це сотня есть точно, більше. Шояд 100 ҷасад ва ё бештар ҷамъ оварда бошам. Ман барои тасвири рӯзҳои аввал калима пайдо карда наметавонам. Я, ну, реально, я сейчас слов не подберу. Наққоши 44-солаи украинӣ вақти ҳузури сарбозони Русия дар шаҳри Буча ҳам ҷасад ҷамъ мекард. Мегӯяд, аз ӯ мехостанд ҷасадҳоро аз маҳаллаҳо бардорад. Навіть казали, що поїдьте туди, там 15 чоловік лежить. Ба мо гуфтанд, он ҷо равед, 15 нафар хобидаанд. Гурӯҳи дигарашон моро нигаҳ дошта гуфтанд, ки назди девор равед. Мо гуфтем, чаро назди девор равем? Мехоҳед бикушед, ҳамин ҷо тир занед. Мо назди девор намехобем. Хочете стріляти, стріляйте тут, не будемо біля забору валятися. Баъди тарки Буча кардани нерӯҳои Русия дар аввали моҳи апрел, хешовандони кушташудагон ихтиёриёне мисли Владро ба хонаҳояшон мехонданд, то омада ҷасадҳои зери хокро аз саҳни ҳавлӣ бардоранду оромгоҳ баранд. По дороге людина йшла, там на велосипеді їхала. Одамон дар роҳ ва ё бо дучарха мерафтанд, ки снайперҳо ба сарашон заданд. Буд, ки дар ҳавлиҳо 6-7 нафарро бо дасту чашмони баста аз сарашон тир зада буданд. Бо такя ба ин тасвирҳову саҳнаҳо Украина ва кишварҳои ғарбӣ Русияро ба ҷиноятҳои ҷангӣ муттаҳам карданд. Русия гуфт, иддаоҳо асос надорад ва ҷасадҳои дастбаставу рӯи роҳ саҳнасозӣ шуданд. Аммо он чӣ ки Влад Митченко дидааст, дар дастонаш ҳувайдост. Субҳгоҳон дастонам меларзанд. Вақте бедор мешавам, шумораи телефонро гирифта наметавонам, паёмак навишта наметавонам. Баъд дар давоми рӯз мегузарад. Умедворам, дуруст мешавад, зеро бо дастони ларзон наққошӣ ва ё холкӯбӣ имкон надорад. Дақиқ нест, то ҳол дар шаҳри Буча чанд нафар кушта шуданд, аммо мақомоти Украина аз талафоти бештар аз 400 нафар хабар доданд. Барномаро пай мегирем. Ллойд Остин, вазири дифои Амрико, мегӯяд, умедвор аст, талафоти Русия дар ҷанг бо Украина монеи такрори таҷовузи Москав дар дигар кишварҳо мешавад. Ллойд Остин, ки дар Вашингтон бо хабарнигорон суҳбат мекард, гуфт, Амрико мехоҳад Русияро ба ҳадде заиф бубинад, ки натавонад дигар дар ҷое кореро кунад, ки дар Украина кард. Ллойд Остин шоми 24 апрел ҳамроҳ бо Энтони Блинкен, вазири умури хориҷии Амрико, ба Киев рафтанд ва аз кӯмаки иловагии 700 миллион долларӣ ба Украина хабар доданд. Айни замон Тоҷикистон ҳамчунин ранҷи ҷанги Русия дар Украинаро мекашад. Бар асоси пешгӯиҳои Бонки Осиёии рушд, мумкин аст то охири соли 2022 интиқоли пули муҳоҷирон ба Тоҷикистон 2 баробар коҳиш ёбад. Хонаводаҳое, ки аз ҳисоби пули фарзандони муҳоҷирашон рӯз мегузаронданд, мегӯянд, дар пайи таҳримҳо бар зидди Русия барои онҳо ҳам аллакай маблағи кам фиристода мешавад. Шаҳлои Гулхоҷа аз таъсиру паёмади ҷанги Украина ба иқтисоди Тоҷикистон гузориш медиҳад. Анвар Ахмедов барои гирифтани пуле, ки бародараш аз Русия фиристодааст, ба бонк равон аст. Ба гуфтаи вай, хонаводаи онҳо асосан аз ҳисоби ҳамин маблағҳои интиқолӣ рӯзгорашонро пеш мебаранд. Маоше, ки дар Тоҷикистон мегиранд, танҳо ба харидани маҳсулоти ниёзи аввал мерасад. Анвар аллакай паёмади ҷанг дар Украинаро эҳсос кардааст, зеро мегӯяд, бародараш назар ба қабл барои онҳо пули камтар мефиристад. Камтар рӯй кардаистааст. Қариб 30-40% кам шидааст, коршон сист шидагиай. Неста, ис дар онҷарам ғам додесанд, документ, патентш қимат шидагиай, ҳама зиндагишон ҳам онҷаран мушкил шидагиай. Ба мисли оилаи Анвар, аксарияти хонаводаҳои муҳоҷирони дигар низ дар Тоҷикистон мегӯянд, интиқоли маблағ аз Русия коҳиш ёфтааст. Таҳримҳои эълоншуда дар муқобили Русия қурби рублро поин бурд ва мизони бекориро дар он кишвар афзуд. Дар 3 моҳи соли ҷорӣ расман беш аз 60 ҳазор муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ватан бозгаштанд. Нест, кор нест. Тоҷикистон омада. 10 та рӯй кира, 5 та рӯй мекунад. Ним, ҳозираш. Соли гузашта муҳоҷирони тоҷик тариқи низомҳои пулфиристӣ ба ватан ҳудуди 1 миллиарду 800 миллион доллар маблағ интиқол доданд. Агар пешгӯии Бонки Осиёи Рушд амалӣ шавад, соли ҷорӣ Тоҷикистон аз муҳоҷирон дар Русия камтар аз 1 миллиард доллар дарёфт хоҳад кард. Иқтидори содиротии Тоҷикистон аз ниёзи воридоти молу хидматрасонӣ 3 маротиба камтар аст. Дар гузориши Бонки Осиёӣ гуфта мешавад, касри тавозуни савдои хориҷӣ маъмулан тавассути интиқоли пул рӯйпӯш мешуд. Дар гузориш аз ҷумла омадааст, агар пули муҳоҷирон набошад, молҳои асосии воридотӣ, яъне маҳсулоти озуқаворӣ ва маводи сӯзишворӣ низ намешавад. Коҳиши интиқоли пул паст шудани қобилияти харидории шаҳрвандон. Иқтисодшинос Фозилҷон Фатуллоев паёмадҳои баъдиро номбар мекунад. Дар иқтисоди мо аллакай вобастагии занҷираӣ ба амал меояд, яъне ҳар қадар қобилияти харидории шаҳрвандон кам гардад, фаъолияти соҳибкорӣ дар кишвар ҳамон андоза заиф мешавад. Ҳар қадар фаъолнокии соҳибкорӣ дар кишвар паст бошад, ҳамон андоза самарнокии сиёсати молии Тоҷикистон поин меравад, яъне ба хазина андози камтар ворид мешавад. Фатҳуллоев мегӯяд, мақомоти кишвар бояд барои наҷоти иқтисод фавран чораҳои муассир андешанд, вале тибқи мушоҳидаҳои ин иқтисодшинос то кунун ташаббусе дар ин росто ба назар намерасад. Барномаро идома медиҳем. Шояд рӯзе дар саросари ҷаҳон ва аз ҷумла дар Тоҷикистон киштзорҳои азими пахтаро тракторҳои беронанда коркард кунанд. Деҳқонон ҳам метавонанд зери сояи дарахте нишаста аз телефони ҳамроҳашон тракторро рӯзи дароз машғул нигаҳ доранд. Гузоришеро дар ин бора ҳамкорам Каюмар Сиато тақдим мекунад. Ин трактор ронанда надорад. Як аломати дигари пешрафти техникаи кишоварзӣ. Шояд дар ояндаи наздик деҳқонон тракторҳое ба даст биёранд, ки бо як замимаи телефонӣ худашон кишт мекунанду медараванд. Вақте ин кишвар таъсис ёфт, тақрибан 50% амрикоиҳо кишоварз буданд. Ҳоло камтар аз 1%-ро ташкил медиҳанд. Трактори беронанда аз ширкати Ҷон Дир бо истифода аз дурбинҳои компютерӣ ва ҳуши маснуӣ ҳаракат мекунад. Аммо кишоварзон киштукорро ба дасти ин деҳқони сунъӣ месупоранд. Ман дар ин замима ҳаҷми сӯзишвории замини кишт ношударо дида метавонам. Агар чизи ношиносе пеш омад, трактор меистад ва маро огаҳ мекунад, ки метавонам аз дигар роҳ равам. Дурбинҳои назоратӣ имкон медиҳанд ҳар вақт ки хостед киштзорро бубинед. Тухмиро дақиқ мегузорад. Доруҳои кимиёвиро ба ҳамон ҷои рустанӣ мепошад, ки зарурат дорад, ва аз ин роҳ пулро сарфаҷӯӣ мекунад ва ба табиат зиён намерасонад. Ба гуфтаи кишоварзон, муҳимтарин фоидаи трактор сарфаҷӯии вақт аст. Сара Рокер дар заминҳои начандон бузургаш дар Монтана лаблабӯи қанд, гандум ва лӯбиё кишт мекунад. Байни тракторе ки ҳоло ман дорам ва трактори беронанда фарқи бузурге ҳаст. Бо шарофати технологияи нав ман метавонам замини бештар кишт кунам ва ҳосили бештар бигирам. Кишоварзон нисбатан суннатӣ ҳастанд, вале эҳсос дорам, ки агар онро як бор бисанҷанд, ҳатман мепазиранд. Трактори ширкати Ҷон Дир охири ҳамин сол дастраси кишоварзон мегардад. Дар бархе аз масҷидҳои Тоҷикистон дар моҳи Рамазон аз мардум даъват шудааст, ки маблағи закоти худро ба мақомоти маҳаллӣ супоранд. Кормандони баъзе аз ҷамоатҳо тасдиқ карданд, ки барои ҷамъоварии фитри рӯза дастур гирифтаанд ва бояд рӯйхат кунанд, ки чӣ миқдор пул ҷамъ овардаанду ба кадом ятимхона расонидаанд. Намояндагони кумита оид ба корҳои дин мегӯянд, ҷамъоварии фитру закот маҷбурӣ нест ва як хусусияти тавсиявӣ дорад. Нашри навбатии Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Бинандаи азиз, ташаккур, ки то охир моро тамошо кардед. Хабару гузоришҳои аз ин бештар дар вебсайти Радиои Озодӣ, саҳифаҳои мо дар Фейсбуку Инстаграм ва ҳам Озодӣ Видеои Ютуб дастрас аст. Худо нигаҳдоратон.